نادرست جواب داده شما را تاک میزنن. اینم خالی شاش مقام ولی یاد سولپاس من نجقیدم با چی بر آخه پول تداگی جای نمونو ما باید بجقم салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯй сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғавз кардан мехоҳед ё ин ки дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунанд. доставка дар Москва ва дигар шаҳрҳои Россия ҳатто ба Тоҷикистон бурда мерасонанд. телефонҳо дар рӯи экран. мо интизори занги шумо. салом алайкум тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Тоқи ТВ ва дӯстдорони барномаҳои шуху ҷалоб. Пешкаш мо барномаи нава мекунем ба номи Токи Тоқи ва аввалин меҳмони мо ки розӣ шуд дар барнома иштирок кунад, Ҳусниддин Забиров ба оператори ҳамаи барномаҳои беҳтарине ки шумо мебинед дар YouTube каналҳо қариб дар портал 221 су ва канали худи Ҳусниддин Забир Про. Дроим подписаться кунед, намҷа доз мебурояд. Қоидаҳои барномаи абр дига хабардор мекунем. Шояд ин барномаро шумо дар канали Репортал дида бошед. Бо барандаш ки буд Хеза Авлодлонли дар мошин мегзашт. Мира мо дига хекадем дар офис, яъне офисни положение да сёмкаш мекунем. Иборат ай 5 раунд. Ҳар як раунд 5 саволӣ дора. Муҳтарам меҳмон. Салом алейкум. Салом алейкум. 25 савол мешавад. Мухлисо. Мақсад чие ки якум раунд и уже маҷбурӣ ай. Яъне 5 савол мешавад. Дар сурати дуруст ҷавоб дан дар савол шумо соҳиби 10 сомонӣ мешавед. Дар сурати нодуруст як савол 10 сомон ай. Нодуруст ҷавоб даде шуморо ток мезананд. Мақсад инам кали як бор мезананд то агар дар сарки нодуруст ҷавоб додед. Сурате ки дуруст ҷавоб дадем шуморо ток намезананд, шумо соҳиби 10 сомон мешавед. Баъди якум раунд тамом шудан, дуюм раунда шумо худтон мегӯед ки мезгарен ё намезгарен дуюм раунд. Ман наҷиқидам. Бо чӣ бир? Не, ӯ уже рефлексиёи худтон ай. Ба якум раунд саволо мешаванд иборат ай идҳои Тоҷикистон, яъне идҳое ки дар Тоҷикистон мешавад. Ман саволто нафаҳмидам, мехада гап задид. Якум раунд тема дар бораи идҳои Тоҷикистон. Идҳо. Кадом идҳо дар мо ҷашн мегирем? Охир пул тадаги ҷое намону ман бояд биҷиқам ябор. Бародар. Арақ када сар мезанам. Арақ накун. Мақсади барнома ҳамин ки дар нодуруст ҷавоб додан шуморо ток мезанам ва мерем саволи якум. Беоли. Шумо дар не Ҳусниддин бародар чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем ва бояд тамошобинон хабардор шаванд, шумо дар телевизион ҳамчун оператор кор кардагем ва шояд ай бисёр идҳои Тоҷикистон хабардор боше ай сабабе ки чанд сола кор кардагем. Мақсад ҷашнода сёмка мерафтем. Ҳар намуд ҷашнода мақсад бисёри ҳози тоҷикоро пурсид дар кӯча ки идҳои Тоҷикистон мега иди Рамазон, иди Қурбон, мақсад 9 сентябр соли нав, инам хали 20 феврал, 8 март ҳам хали гапо ай. Лекин қайда боти чӣ хали ида савол мешавад? Не, мо дига идҳое ки мисол бисёртар ай телевизион нишон метавам ва саволи якум ҳамин ки рӯзи 2 октябр чӣ рӯз ай? Яъне чӣ ид ай? Мо рӯзи 2 октябр чӣ ида ҷашн мегирем? Тасаввур мекунем ки шумо 5 сония доред. 1 2 подсказка нест? 3 не бардорем хутона. Бардорем ки мезан. Да якум савол шумо нодуруст ҷавоб доден. Ман ҳеҷ надодем. На, пул та наҷмо мезанам. Наҷмо. Просто кардабест? Намезанак над накун. То зад охиқа. Мақсад бугӯ ки чӣ ида? Рӯзи 2 октябр рӯзи иди меҳргон ай. Имергу май донистам айра. Аба чӣ ба ҷавоб надодӣ? Ту фикр ки намондим аз то 5 гуфтим. Хай харашо ина 5 сонияра мегирем ба фикр метем. Просто то што ки шумо медонем ки шуморо ток мезанад да ҳаяҷон дода нашаве. Иди вай меша. У бозор хоҷагӣ ҷам ту вай кадам. Бале. Плен ма уже гум кас. Бо задеста. Реально задеста. Вақт ту задеста боша агон. Не бе нормально. Барои ки натури наҷиқ хистам. Вам ток танам да бафрун гашта эст.
братан трансформатор надошта боши датонад мегуфте ки вобаста ба саволи диими якум раунди мо чанд забона медонем тоҷикӣ тамом дига ягон забона намедонем мутаассифона ва аппаратура чӣ истифода мебарем наҷи ҳозир гапҳои англисия русия наҷмона пулта задасаи мезанам пулта ҷумуни тикараси те пулта устрамо илтимос лони унам болои столамо болои столамо задасаи охи суй кардам чиза арақ кардам ба худо хорошо хел мекунем осонтарин забони русия камкам мефаҳмам хела хубай мақсад забонҳоро омӯзен чӣ гуфтанӣ не савол ҳамеае ки ман ҳайрон савол ҳамеае ки ҳайрон наша наҷиқ просто ура ҳайрон намешӣ наҷиқидам ман биҷиқим мегум меҷиқим савол дар нодуруст ҷавоб де ба савол ҳамеае ки саволи осонтарини раунди якум гапа кам кунем рӯзи забони тоҷикӣ ира донистан хел мекунем шарти зарур аст ман рӯзи иди забона сиёмка рафтагиам чанд боро рафтагиам не ки ман даведум нест рости гап кай сиёмка бисёр рафтагиам неке значи надонистен ҳамин сабаб мегум ки рӯзи забони тоҷикӣ сахти базанидам кӯчаи дурӯғ ай мусиқиҳо кадом намуди мусиқиро дӯст медорен гӯш кардан реп дигар намуди мусиқиҳоро гӯш кардан дӯст намедорен масалан мусиқиҳои ба сину соли хитон баробар чихали ҳофизи мақсад фалак шашмақом оли яду сол пас ҳамин барое ки меҳмонои ояндаи мо шумо метавонед фаҳмонда ки чӣ хис ҳамин дардаш чӣ хеле ощущение ҳамин дард яъне ки мезана ку дард намеёд просто рефлексия мепаронад чӣ хеле мепаронад хундаи баҳори не чӯча токча мақсад савол ҳамеае ки рӯзи шашмақом рӯзи шашмақомо мо кай ҷашн мегирем ҳамин саволати имина барои ма будам ё ки барои любой участник ман инам ёра ҳамаша ба худо сиёмка рафтаги ман намедонам ё даведум нестан кай будам рӯзи фалак рӯзи шашмақом рӯзи забон рӯзи ҳар рӯзе ки мисол як ҷо кор мерен ҳамчун ҷашнамуро даёдтон бигирен рӯзи шашмақом дар ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи 12 май ҷашн гирифта мешавад бале бародар ҳамира гуфта мондум то нада саволи охирони раунди якум ҳамеае ки рӯзи пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон кай ҷашн мақсад 18 апрел ба фикрам шуморо табрик мегӯем дар дуюм саволи мо туғри дар дуюм савол ай 5 саволе ки дар якум раунда дуруст ҷавоб доде ва соҳиби 20 сомон шуде ва чӣ хеле гуфтем давом раундҳои дигариш хоҳишмандия яъне шумо хоҳиш доред дар дуюм раунд иштирок кунед иштирок кунам ҷавоб дода натонам агар сум ягон сум намесӯзад суме баъд саволҳои чӣ вай мешавад саволҳои варзишӣ мешаванд дар дуюм раунд варзиш вообще бомбаем ягон чиз дигараш нест дуюм раунда вохи гузаштан дар кора саволҳои мантиқиро дар шумо дар ҳамун хотир наметиҳем ки шумо барномаи 5 савол 100 сомона я 100 нашрша сиёмка кардагем ва шояд ҳамаи саволашонро медонен биё ай варзиша дуюм раунд як савол ша агар надонистам тамом ҷам бас мекунам мегзарем дуюм раунд саволҳои варзишӣ короче барномаи ҷамъбас ки брат шуморо табрик мекунем шумо 20 сомон буриде дар якум раунд 5 савол ай 5 савол дар 2 савол ҷавоб доде хулоса касе дар ҳамин барнома иштирок кардания дар ин натиҷа дар ҳамҷа рақамҳо мебироям занг зане биёе хитона бисанҷе ва адреналини мехостагитона гире як бор дигар раҳмат барои иштирок зиндаву саломат боше хуш омадед шумодам раҳмат ки моро якум меҳмони барнома интихоб кардани даъват карден ва ман дар интерес набуд ки ҳамин чӣ хеле мезанад чӣ мешавад мақсад бачаҳое ки оянда дар ин барнома иштирок кардане натарсида биёен трепери блогери просто подписчики ки марҳамат ки биё просто як бор зура ощущение штенҷа дард намеё ягон дарди сахт нест ягон чи нест просто ҳамин хиёл мекунад ну ки сӯзан қати по дан хия бурдам тамом
خلاصه گفتنی هم که ای 10 سم داده گاریلا و درایو خریدن بیاین 10 سم بورد کنین یا بار دیگه خودتون ادرنالین تون هم بسنجید زنده باشه